ҳамдиёрони азиз, ассалому алайкум. имрӯз 10 июни соли 2026 мебошад. қарор дорем дар ҷамоати деҳоти Пушинг, ноҳияи Дангара, деҳаи Дилнишин. номи пешаш Девчашма буд. дар лимонхонаи худо раҳмат кунад падарамонро, бобои ҳоҷи Раҳмоналӣ буданд. ин лимонхонаҳоро бо дастгирии писарашон он кас обод кардан, меҳнатро он кас кардан. ҳама гап дар сари меҳнаткаш аст. ва ин лимонҳоро бинед ки аллакай чанд сола шуданд? 8 сола лимон шуданд. ҳар сол аз инҷо аллакай лимон мефурӯшанд. чанд сом мефурӯхтед имсол? то 25 сом лимон фурӯхтед. ин лимонро бастанашро бинед. ин лимон аз барои чи инқадар хушрӯй мебандад? барое ки меҳнат аст. ина бинед ки ҳаминҷа лимон аст. ҳамин лимон аст. як тахминан 1 метр дуртар аз кундаи лимон хандак кандагиан чоркунҷа ва дохили хандакро пур аз пору кардагиан. лимон пору новобаста болои реша несту, дур аз реша аст. инҷа пур аз об мешавад ва ин реша аз ҳамунҷа омадагӣ аст. оби ҳамин поруро мехӯрад, истеъмол мекунад ва ношунамои беҳтарин мекунад. ва инро бинед ки то 25 сомона лимон фурӯхтанд. беҳтарин нарх, беҳтарин меҳнат, беҳтарин кор. лимонхона 120 ба 12 4 қатор шинонда шудааст. хай худатон баҳо тиед. машааллоҳ ин лимонҳоро. ин лимонҳо салакак тортанак задааст. ҳатман дорои тортанак ман пешниҳод мекунам. вертимос мезанед ё палитрин мезанед. хулоси гап магазини хуршед меравед, дорои тортанак ба шумо медиҳад. ин худо насиб бошад имсол ҳам бениҳоят хуб бастагӣ аст. ман тирамоҳ мебиёям ва инро ҳамашро ба шумо боз нишон медиҳам. вақте ки зард мешавад, сурх мешавад, зард мешавад, ҳамашро ба шумо нишон медиҳам. ҳамдиёрони азиз, ҳозир лимон пул шудааст. як сол хунук зад, 2 соли дигар пул шуд, имсол намедонем. хай акун бародар давлати бародарамон Ӯзбекистон ба Россия бисёр рӯй мекунад. омада фикр мекунам ҳамашро кашида мебаранд. тоҷирои мо ҳам мебаранд. лимонро бисёр хӯрда намешавад. як таша як ҳафта мехӯред. ина бинед. машааллоҳ, худо бо шукр. инқадар бастагӣ аст. чашм нагирад. ин чи аст? ин меҳнат аст. ин чи аст? ин пул аст. ин чанд хонаводаро мехӯронад. нагуфта намонад ки ин гармхона дар Санглох дар як ҷариб буд. ҳамвор карда кандан, сангашро буроварда, хок оварда рехтан ва ин лимонхонаро кардан. ин завқ аст, ин хоҳиш аст, ин хуш аст. ин албатта бехушу безавқ ин корро карда наметавонед. кадоме мехоҳад ки пул кор кунад дар 1 сол 2 сол нев, ин пули чунки ин калон шуданаш дар кор ба монанди ана ҳаминҳо, анам хел бастанаш дар кор ки шумо пул кор кунед. барои ин шумо бояд меҳнат кунед, заминҳоро обод кунед, нигоҳубин кунед, то ин ки пулдор шавед. пул аз осмон намебиёяд. барои ин меҳнат мекунем ҳама каса. халқи тоҷик халқи меҳнаткаш аст, халқи меҳнатдӯстдор аст, зебоӣ дӯстдор аст, ориёӣ аст ва бинед халқи ободкор аст. лимонҳои худо раҳмати бобои Раҳмоналӣ ва бародарамон Илҳомҷон. ҳама каса дасти дуо мебардорем. бобои Раҳмоналиро худо ҷояшонро беҳишт кунад. бисёр шахси меҳнаткаш буданд. дар ҳамин пиронсолагиашон дар як ҷо намешитанд. фақат меҳнат, меҳнат, меҳнат. ина бинед, так ба так ҳама лимон аст. хуша хуша мебандад. ина бинед. ин лимон да оҳан намерасад. ӯзи гап мезанам ман каме оҳан тиян, барои ки зард шудааст. хулоси гап дар паноҳи худо бошед. ягон суханои беҳтарин дошта бошед, гап занед.